Иҷозат диҳед? Иҷозат. Назди шумо як нафар омадаги дарояд? Марҳамат дарояд. Хоб шуда. Марҳамат дарояд. Ассалому алайкум, Рафиқ Сардор. Ва алайкум. Мумкин ман даром? Марҳамат, марҳамат. Шинед. Хуб, хизмат. Рафиқ Сардор, ман медонӣ барои чӣ омадам? Мехоҳам дар ҳамаи умури дохила хизмати модар ватанро сарбаландона адо намоям. Бо медонӣ барои чӣ, Рафиқ Сардор? Мехоҳам либосҳои низомии шумо дар тан ба бар кардаед ку ман дар тани худам ба бар кунам. Чунон, ҳамин чунон фахр кунам ки бовар кунед, ҳамин ҳамон хеда Рафиқ Сардор. Мехоҳам хизмат кунам дар ҳамин Тоҷикистони азизи худам. Ман дӯст медорам бениҳоят. Ҳар лаҳзае ки ба ҳамин пеши умури дохила мегузаштам, Рафиқ Сардор, чашмам қатра қатра об мерафт. Илтимос, мана корда мегиред? Хоб, хоб, додарҷон, фаҳмо, фаҳмо. Шумо мехоҳед ки дар ҳамин шӯъбаи мо кор кунед, а? Додарҷон, барои ин коре ки барои ин формаи низомиро пӯшидан шумо бояд ҷисман бақувват бошед. Шумо гуфтане ки ман варзиш напурсед, чун Рафиқ Сардор, чунон ҳамин варзиша ман дӯст медорам ки ҳамин соат 4 саҳар мехезам, то 4 бега ин сини хона медавам, ӯ сини хона медавам, бо ин сини хона медавам, ӯ сини хона медавам. Чунон Рафиқ Сардор, ман ҳамин варзиша дӯст медорам ки напурсед. Агар айтани туш гӯи Рафиқ Сардор, мана ана ши ши бо аҷумане мезанам, мехезам, мешинам Рафиқ Сардор. Додарҷон, ши. Лаббай. Додарҷон, дуюм баъд ин шумо маълумотномаи олӣ дошта бошед бояд. Албатта, шумо гуфтале ки ман маълумоти олӣ дошта. Бале. Вай вай, чун бахт. Шумо напурсед, Рафиқ Сардор, ман 5 сол мактаб, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бобои хубу аъло, яъне 4-5 тамом карда, бо хоҳиш шудам аскарӣ рафтам. Вале биле ман нишон диҳам? Мехоҳам. Ана додарҷон, гӯш кун. Телевизорда як филм рафтесан. Хоб, Рафиқ Сардор. Ҳамон филме ки дар орзуи падар тамошо мекунед, Албатта, Рафиқ Сардор, албатта. Ана ҳамин филма муаллифаш кист? Яъне ки кӣ навиштааст? Рафиқ Сардор, кӣ навиштааст? Ҳа, кӣ навиштааст? Кӣ навиштааст? Хоб, марҳамат. Рафиқ Сардор, аз вазорат занг заданд ки соати 5 маҷлис будааст. Маҷлис? Бале. Навбатдор Раҳимов ва пайрод кунед. Хоб шудааст. Хуб, хай канид додар. Кӣ навиштааст? Мумкин, Рафиқ Сардор. Ҷазаде. Раҳимов. Лабай. Мана ба маҷлис даъват кардам. То омадани мана Ҷабборов пурсид ки кӣ навиштааст? Боси ман мегӯям. Итоат, Рафиқ Сардор. Итоат. Алиш, Рафиқ Сардор. Хоб, фаҳмо? Фаҳмо, фаҳмо. Фаҳмо, Рафиқ Сардор. Шери нар кани гап зан якта ба якта кӣ навиштааст? Кӣ навиштааст якта ба якта? Бо бо ба кала намегирӣ, кӣ навиштааст намегирӣ? Бо ту ба кала намегирӣ. Кала намегирӣ. Рафиқ Сардор, қӯлши, рости гап қӯлши ба гардан гирифт. Ин ҳамеша худаш қатӣ ҳамсояш навишта.